дар ҷаласаи мазкур муовини раиси шаҳри хуҷанд бахтиёр боқизода сухан ронда таъкид намуд ки чораҳои амалӣ гашта дар самти саноатикунонӣ бо суръати кишвар ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ новобаста аз таъсири мушкилиҳои пешомада имкон дод ки дар ин давра барои тақвияти соҳа 40 адад корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ бо истифодаи технологияи муосир ва дорои 289 адад ҷойи корӣ бо ҷалби 22,3 миллион сомонӣ сармояи мустақим сохта ба истифода дода шуда миқдори умумии корхонаҳои саноатӣ ба 209 адад расонида шуд. таҳлилҳо собит менамоянд ки ҳаҷми умумии маҳсулоти истеҳсол гардида ба 1 миллиарду 702 миллиону 571,6 ҳазор сомонӣ расонида нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 269,9 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. аз ин миқдор мувофиқи 20 корхонаҳои саноатии шаҳр ба маблағи 385,5 миллион сомонӣ маҳсулот ба давлатҳои хориҷии дуру наздик содирот карда шудааст. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли сипарӣ гашта 113% ташкил дода барои рушди соҳаи мазкур заминаи устувор гузоштааст. мушкилиҳои пешомада имкон дод ки дар ин давра барои тақвияти соҳа 40 адад корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ бо истифодаи технологияҳои муосир ва дорои 289 адад ҷойи корӣ бо ҷалби 22,3 миллион сомонӣ сармояи мустақим сохта ба истифода дода шуда миқдори умумии корхонаҳои саноатӣ ба 209 адад расонида шуд. дар шаҳр шумораи корхонаҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти эвазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шуда зиёд шуда дар ин давра аз ҷониби 94 адад чунин корхонаҳои хурду калон ба маблағи 750,1 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардид ки он нисбат ба ҳамин давраи соли сипарӣ гашта 120%-ро ташкил медиҳад. инчунин бояд қайд намуд ки дар давраи ҳисоботӣ шумораи корхонаҳои аз сатҳи соли гузашта зиёд маҳсулот истеҳсол карда 33 адад ё 27,5% зиёд шуда таъдоди он ба 153 адад расидааст. дар ин давра истеҳсоли номгӯи маҳсулотҳо низ 27 намуд зиёд шуда то ба 162 намуд расида аз ин шумораи умумӣ 88 номгӯи маҳсулотҳо нисбат ба соли 2021 зиёда аз 100% таъмин шудааст. дуздии 80 адад, авбошии 6 адад, ҷиноятҳои содиргашта вобаста ба дигар хизматҳо 14 адад кам шуданд. дар маҷмӯи соли ҳисоботӣ 1196 адад ҷиноят содир карда шуда он нисбат ба соли 2021 141 адад кам шудааст. минбаъд низ бояд дар самти коҳиш додани ин нишондиҳандаҳо аз ҷониби тамоми сохторҳои ба ин самт шомил буда чораҳои амалӣ тавассути корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ дар ҷомеаҳои меҳнатӣ тамоми соҳаҳо бо таври қатъӣ ба роҳ монда шавад. иттилоъ дода шуд ки тақвияти нишондиҳандаҳои соҳаи хоҷагии халқ имкон дод ки дар соли ҳисоботӣ нақши бюҷети шаҳр пурраю барзиёд таъмин гардад. бояд зикр намуд ки дар натиҷаи андешидани чораҳои таъхирнопазир нақши бюҷети умумии шаҳр бо андозаи 103,2% ё 17,7 миллион сомонӣ зиёд таъмин гардидааст. ба бюҷети маҳаллии шаҳр бошад ба ҷои 249,9 миллион сомонӣ пешбинӣ гардида 260,1 миллион сомонӣ андозу пардохтҳо ворид гардидааст ки он дар муқоиса ба нақшаи пешбинӣ гардида ба маблағи 10,2 миллион сомонӣ зиёд мебошад. қисми хароҷоти бюҷети шаҳр бо назардошти тағйиру иловаҳояш 97,8% таъмин гардида дар ин давра барои рушди соҳаҳои иҷтимоӣ ба хусус маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ 180,4 миллион сомонӣ маблағҳои харҷгардидаи бюҷети маҳаллӣ равона карда шудааст. баҳри таъмини иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ барои омода ва тайёрӣ ва гузаронидани даъвати баҳорӣ ва тирамоҳии соли 2022 як қатор чораҳои судман андешида шуда дар натиҷа нақшаи умумии даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пурра пеш аз муҳлат иҷро гардид. бино ба маълумотҳои пешниҳод гардида дар давраи ҳисоботӣ дар мавзеи шаҳр 202 адад сохтмон ва таъмиру таҷдиди иншоотҳои таъиноташон гуногун бунёд карда шудааст ки аз онҳо бунёди 4 муассисаи таълимӣ, 12 адад таъмири ҷории муассисаҳои таълимӣ, бунёди 1 муассисаи томактабӣ, 4 адад таъмири ҷории муассисаҳои томактабӣ, бунёди 1 адад бинои иловагии маъмурӣ, 40 адад корхонаҳои истеҳсоли саноатӣ, 1 адад таъмиру таҷдиди беморхона, 3 адад таъмири ҷории
муассисаҳои тиббии давлатӣ, 1 адад бунёди маркази ташхисию табобатӣ, 1 адад сохтмони бинои нави стансияи ёрии таъҷилӣ, 11 адад таъмири ҷории марказҳои ташхисию табобатӣ, бунёди 4 адад дорухона ва ғайраҳо амалӣ карда шуд. яке аз масъалаҳои чизе ки мо медонем муҳиме ки имрӯз дар ҷумҳурӣ аст давати ҳарбӣ ба қувваҳои мусаллаҳ аст. барои чӣ дар мавзӯи даъвати ҷавонон ба қувваҳои мусаллаҳ дар ин мавзӯъ вохӯриҳо кам асту ҳарсола дар шаҳри Хуҷанд иҷрои нақшаи даъваткунандагон саривақт иҷро намегардад. даъвати навазгарон ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон инҷо мо ҳама вақт вохӯрӣ гузаронда мешавад. мо 22 та раисои маҳаллае ки дар шаҳри Хуҷанд ҳаст ва раисои маҳалла ҳама вақт фаъол рафта ҳамкорӣ мекунанд. дар маҳаллаҳо шӯрои занҳо ҳастанд ки рафта бо модарон корҳои фаҳмондӣ мегузаронанд. мо давоми мана ҳозир 2 сол ки 4 даъвата гузарондем, ягон бор оли аз муҳлат гузаштагиш нест. дар ҳақиқат мутаассифона вазнинтар, лекин пеш аз муҳлат барзиёд мо нақша иҷро кардем. албатта инҷо бо дастгирии мани кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ буд ки ҳамроҳ истода корбарӣ карданд. дар оянда дар ҳақиқат гуфтии муҳтарам вазир дуруст, бояд ки мо ҷавонони мо ба маҷбури не худошон омада ҳамин ба қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо розгии худ рафта нишонда. дар ҷараёни ҷаласа вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Хуҷанд Ҷамолиддин Абдуллозода, муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ ва раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода аз масъулини дахлдор ҷиҳати иҷрои ӯҳдадориҳо пурсиш ба амал оварда баҳри баланд бардоштани раванди таълиму тарбия, беҳтар намудани вазъи хизматрасонӣ ба мардум, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, иҷрои нақши бюҷет ва ғайраҳо вазифагузорӣ намуданд. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Хуҷанд Ҷамолиддин Абдуллозода ва муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ сухан ронда, доир ба дастовардҳои муваффақият ва камбудиҳои соли гузашта андешаронӣ намуданд. дар соли 2020 дар шаҳр чӣ қадар ҷойҳои кории нав ташкил карда шуд? хоҳиш мекунам ин савол ҷавоб тедам. муҳтарам вазир, чӣ ки шумо гуфтед 200 000 онҷо бехтирам камтар маълумот мумкин аз тарафи мақомоти иҷроиётини давлатӣ хато додагӣ, барои ки 198 300 нафар худаш шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд аз рӯи ҳисоботи оморӣ, 2731 нафар ҷойҳои нави корӣ соли 2022 шудагӣ. лекин имрӯзаш агар мо соҳаи саноат бигирем, мо ба қувваи корӣ норасогӣ мекунад. чанд корхонаҳои нави саноатие ки дар шаҳри Хуҷанд таъсис шудагӣ, мо мана рӯзи гузашта як корхонаи наве ки боз сохта мо ба нақша дорем ки моҳи марти соли равон ба истифода метем. 250 нафар коргар дӯзанда дар кор, ҳамагӣ 80 нафар коргар гирифтагӣ дигар ҳоли коргар нестааст. ина муҳтарам ҷаноби олиам дар ҷаласаи худ гуфта буданд ки мана шаҳри Хуҷанд як корхона вақте ки ифтитоҳ кардем, роҳбари корхона гуфт ки мо имрӯз қувваи корӣ надастиёст. инам як пешравӣ ки аллакай ҷойи корӣ бисёр, лекин ҳар як нафар имрӯз мехоҳад ки як шароити беҳтарин, як маблағи баландтар бошад, барои ҳамин муроҷиатам мекунад. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода ба ҷаласаи фаъолони шаҳр ҳусни анҷом бахшида таъкид намуд ки дар давраи ҳисоботӣ маҳз бо иштироки фаъолони вакилон, соҳибташаббускорон ва масъулини соҳаҳои мухталиф ба натиҷаи назарраси нишондиҳандаҳои иҷтимоию иқтисодии шаҳр ноил гардиданд. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.